Бо номи Худои якто салом. Хуш омадед ба барномаи навбатӣ. Худо кунад, ки дар ҳар гӯшаи дунё бошед, пеш аз ҳама сиҳату саломат ва дур аз ташвишҳои рӯзгор. Ва ҳамватанони азизам, ки дар дохили Тоҷикистон ҳастанд, хушу хандон, лабханд бар лаб дошта бошанд. Дӯстон, агар тоза ба канали мо ошно шудед, лутфан канали моро subscribe кунед ва ба канали мо обуна шавед ва тугмаи зангулаи доимиро фишор бидиҳед, то бинандаи барномаҳои мо бошед. Дӯсто, ини лаби дарёи Тағни Гағони шаҳри Тулузи Фаронса. Инами дарё шаҳрро ду тақсим мекунад. Ини лаб гуфти гапо, ини бари дарё як қасрай, ин тарафам ҷои тафриҳ, ҷои парк, тамошо, ин тараф хонаҳои қадима, ҷои тамоша, ранги музей кардагиян. Ин хел, дӯстон. Дӯстон, мо мерем лаби дарё, аз наздиктарин ва лестница қати мефурем. Ина лаби дарё, ина гуфти гапо лифти барои мардуми маъюб. Инам аз наздиктарин зовия лаби дарёи Тағни Гағони Тулуз. Ини лаблаби дарё мере ҳо то болои моста. Ина бинед, бародаро, чӣ қадр ҷои хушрӯву зебову диданиву. Ина бинед лаби дарё. Иам дарёи Тағни Гағон. Дӯстон, бине, иними моста, ини мостака ки пулака ай чӣ ҷур кардагиян, хел оҳаноро бастагиян, сахт кардагиян. Баъд ами гуфти гапо моста, мости пиёдагардиро соз кардам барои мардуми турист, барои мардуми сайёҳу барои мардуми хучону. Ина бинед, иам мости пиёдагардӣ дарёи Тағни Гағони Тулуз. Дӯстони азиз, мо чанд рӯзе қабл сафар доштем ба шаҳри Тулузи Фаронса ва чунон ки шумо мебинед, ин дарёи Тағни Гағон аст, шаҳрро ба ду тақсим мекунад: болошаҳр ё поёншаҳр, ё ки шаҳри кӯҳнаро бо шаҳри нав. Ҳадаф аз ин барномаи мо чи аст? Ҳадаф аз барномаи ин аст, ки мо тамоми ҷойҳои диданӣ ва зебои Фаронса ва Аврупоро ба навор мекашем ва баҳри шумо пешкаш мекунем. Бо шумо медонем, ки на ҳама ҳамватанони мо, ҳамшаҳриёни мо имконияти омадан ба ин ҷойҳоро доранд ва хостем аз тариқи ин канал каме ҳам бошад барои мардуми худ ҷойҳои ҷолибу зеборо нишон бидиҳем. Дӯстон, мо шабакаи моро дар Ютуб канал дастгирӣ кунед, ба канали мо обуна шавед ва ба дӯстонатон фиристед. Азизон, ин ҳам буд каме маълумот дар бораи дарёи Тағни Гағони шаҳри Тулузи Фаронса ва инам нақшаи қадимаи дарё чӣ гуна буд дар он солҳо. Дӯстон, мо омадем дар як парки шаҳри Тулуз. Парки гуфти гапҳо ҷои истироҳат аст. Як фонтан ам дар мобайнаш, ҷои нишаст, хеле ҷои хуб аст барои шиштан, барои тафреҳ, барои истироҳат. Дига боғи ошиқон, ба ҳисоби мо шумо боғи ошиқони шаҳри Тулуз. То барномаҳои оянда шуморо ба Холиқи якто месупорам. Худо нигаҳдор.